Расман муҳориба барои камарбанди муваққатии вазни 61 килограмми ташкилоти КПФ байни варзигари тоҷик Оятулло Муъминов бо рекорди 9-3 ва варзигари рус Валентин Орлов бо рекорди 12-2 рӯзи 21 апрел дар Санкт Петербург дар турнири КПФ 6. Ассалому алайкум, дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем. Лайкро зер кунед. Мо боша навор барӣ дорад, ки ба монанди Ҳабиб Нурмагомедов ситораи калон шуда метавонад. Ман ситораи калон шуда метавонам. Маро хеле хуб пеш бурда мешуд, танҳо ба он хотире, ки ман мусалмонам, чунки вақте ки Ҳабиб чемпион буд, ӯ ситораи хеле калон буд, дар ҳоле ки Ҳабиб аз Русия аст. Чемпиони мусалмони амрикоӣ доштан ин боз ҳам зуртар аст. Аз ҳамин сабаб ҳамаи кор мешавад, ҳамин ки ман соҳиби камарбанд мешавам, гуфтааст Муҳаммад. Хотиррасон мекунем, ки Билол Муҳаммад дар Амрико таваллуд шуда, ба воя расидааст ва албатта ки ӯ шаҳрванди ин кишвар аст ва ӯ мусалмон буда, аз оилаи паластинҳост. Дӯстон, шаби гузашта ин саги аблаҳ бо номи Максим Дивнич гуфт, ки намехоҳад, ки дар Москва барои тоҷикҳо ва узбекҳо масҷид созанд, чунки онҳо шаҳрванди Русия нестанд. Онҳо ба Русия омада, пул кор карда, ба кишварҳои худ равон мекунанд ва дар Русия ҳар гуна корҳои ноҷо мекунанд. Просто это огромная клоака там из диаспор, этнической преступности и так далее. Поэтому здесь еще такой опять же момент, да, а почему мировая общественность в лице там Узбекистана и Таджикистана не поддержала там военные действия России? Почему мы им должны строить здесь для них мечети, да, для их приезжих, вот люди, которые приезжают сюда, просто чтобы заработать деньги и эти деньги отправить к себе на родину? Мы им должны строить мечети. Ва боз як маротиба дигар исбот кард, ки ӯ натсист аст. Аммо ин дафъа ҳамаи корҳои ӯ ҷиддӣ шуд ва ин дафъа оиди ҳамаи ин корҳои рухдода Рамзан Кадиров эълони хеле ҷиддӣ кард. Ман ҳамаи суханҳои Рамзан Кадировро пурра намехонам, дӯстон, танҳо маънои суханҳои ӯро пешкаш шумо мекунам. Кадиров дар телеграм канали худ як пости калон навишт ва дар он ҷо навишт, ки ман чанд рӯз интизор будам, ки ягон кас оиди митинг зидди сохтмонии масҷид чизҳои намоёнро мегӯяд ва ҳамаи корро ба хубӣ ҳал карда мешавад. Аммо чанд рӯзи охир маҳз ҳамин мавзӯъро фаъолона пешбарӣ карда истоданд. Ҳамаи ин шахсоне, ки ба митинг баромаданд барои сидқан замини худро ҳимоя кардан, пас яроқ гирифта ба ҷанг равен ва дар он ҷо дар бари мусалмонҳое, ки барои шумо дар Донбасс ҷанг карда истоданд, истода ҷанг кунед ва замини худро ҳифз кунед. Патриот будани худро дар кор нишон диҳед, на ин ки дар сухан. Ана дар куҷо замини Русия эҳтиёҷ барои ҳифз дорад. Худи ҳозир дар он ҷо русҳо, чеченҳо, башкириҳо, татарҳо, христианҳо ва мусалмонҳо китф ба китф истода ҷанг карда истоданд, якҷоя таом хӯрда, ибодат карда истоданд. Ана патриотҳои ҳақиқӣ ва ҳимоятгарони ҳақиқӣ. А коре, ки ҳозир дар Москва шуда истодааст, ин провокатсия аст, кӯшиши шаҳрвандони як кишварро ҷудо кардан. Одамоне, ки ин корро ташкил карданд, ба фармони душманони кишвари мо кор карда истоданд. Фарқ надорад, ки онҳо чӣ баҳона мекобанд. Ин кори онҳо қасдан ҳаст ё не, муҳим нест. Ин кор провокатсия аст. Ин гуна шахсонро ба ҷанг равон кунед, то ин ки ғазаби худро дар он ҷо сар диҳанд ё ин ки суд кунед. Онҳо ба фоидаи шайтонҳо кор карда истоданд, тарсончакҳо ва провокаторҳо, навиштааст Кадиров. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ин ҳарром ва дусе нафаре, ки дар гирди ӯ ҳамаи ҳамин корро ташкил карданд, бояд ки суд кунанд барои провокатсия ва шӯриш дохтан байни шаҳрвандони як кишвар. Умедвор мешавем, ки ҳамаи кор ҳамин гуна мешавад ва ин ҳаромиҳо ҷазои худро мегиранд. Ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.